ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри навбатии барномаи тиловати ахборро аз телевизиони тоҷикистон манзури шумо мегардонем. дар студия бо шумо Марҷона Шарипова. 12 июл дар пойтахти мамлакат иҷлосияи 18 маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе давати шашум бо роҳбарии раиси маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ баргузор гардид. имрӯз дар пойтахти мамлакат иҷлосияи 18 маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе давати шашум бо роҳбарии раиси маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ доир гардид. дар кори иҷлосия муовинон, роҳбари дастгоҳи раиси шаҳр, роҳбарони воҳидҳои сохтории дастгоҳ, корхонаву муассисаҳои шаҳрӣ, раисони ноҳияҳои шаҳр, сардорони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, сохторҳои маҳаллии мақомоти марказии ҳокимияти иҷроия ва намояндагони васоити ахбори омма иштирок намуданд. дар оғоз вакилон котиботи иҷлосияро интихоб намуда, масъалаҳои рӯзнома ва тартиби кори онро тасдиқ намуданд. нахуст вакилон рафти иҷрои қарори раиси шаҳри Душанбе аз 12 сентябри соли 2023 таҳти рақами 479 дар бораи тасдиқи нақшаи чорабиниҳо оид ба ниҳолчинонию сабзкорӣ дар мавсими тирамоҳи соли 2023 ва баҳори соли 2024 дар шаҳри Душанберо мавриди баррасӣ қарор дода, дар робита ба ин муовини соҳавии раиси шаҳри Душанбе гузориш дод. муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба муовини раиси шаҳри Душанбе якҷо бо раисони ноҳияҳо ва дигар сохторҳои дахлдор супориш доданд ки корро дар самти ободонию сабзкорӣ, таъмини ҳифзи муҳити зист, беҳдошти вазъи санитарӣ, шинонидани гулҳои мавсимӣ, сабзазоркунӣ ва тозаю озода нигоҳ доштани кӯчаву хиёбонҳо, боғу гулгаштҳо ва атрофи шоҳроҳҳои даромади шаҳр тақвият бахшанд. ҳамзамон бо ин бахшида ба истиқболи ҷашни 33-солагии истиқлолияти давлатӣ рӯзҳои шанбе ва якшанбе ҳашарҳои дастаҷамъона бо ҷалби кормандони ташкилоту корхонаҳо, муассисаҳои маорифу тандурустӣ ва аҳли ҷамоатчигии пойтахт барои тозаву озода намудани кӯчаву хиёбонҳо ва шаҳраку маҳаллаҳо ба роҳ монанд. дар идомаи иҷлосия вакилон рафти иҷрои нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе оиди дар амал татбиқ намудани фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 22 июни соли 2023 таҳти рақами 586 дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоб баробаркунии ғайринақдиро мавриди муҳокима қарор дода, вобаста ба масъалаи мазкур гузориши муовини соҳавии раиси шаҳри Душанбе шунида шуд. раиси маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе ба муовини якум ва муовинони раиси шаҳри Душанбе ва дигар сохторҳои дахлдор ҷиҳати вусъат додани ҳисоб баробаркуниҳои ғайринақдӣ дар тамоми соҳаҳо ва таҳти назорат қарор додани ҷараёни иҷрои он дастуру супоришҳои мушаххас доданд. ҳамзамон дастур дода шуд ки вобаста ба тақвият бахшидани корҳо тариқи ғайринақдӣ дар самти иҷрои андозҳо, дигар пардохтҳои ҳатмӣ ва ҳама намуд хизматрасонӣ дар тамоми ташкилоту корхонаҳои ҳудуди пойтахт новобаста аз шакли моликият пайваста тадбирҳои таъхирнопазир андешида шавад. сипас ҷараёни татбиқи стратегияи рушди саноат дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ва рафти иҷрои нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ин соҳа муҳокима гардида, вобаста ба ин масъала ҳисоботи муовини соҳавии раиси шаҳри Душанбе шунида шуд. муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба муовини раиси шаҳри Душанбе сарпарасти соҳа якҷо бо раисони ноҳияҳои шаҳри Душанбе ва сохторҳои дахлдор дастур доданд ки вобаста ба иҷрои стратегия ва нақшаи чорабиниҳои мақомот оид ба эълон намудани солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат, бунёди коргоҳу корхонаҳои нави истеҳсолӣ, ба кор андохтани корхонаҳои аз фаъолият бозмонда ва ташкили ҷойҳои нави корӣ, тақвият бахшидани рушди содирот ва васеъ намудани имкониятҳои содиротӣ ва дар муҳлати муайяншуда ба истифода додани корхонаҳое ки ифтитоҳашон ба нақша гирифта шудааст, тадбирҳои заруриро роҳандозӣ намоянд. вакилон дар идома ҷамъбасти натиҷаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоии шаҳри Душанбе дар нимсолаи аввали соли 2024 ва вазифаҳо барои нимсолаи дуюмро муҳокима намуда, дар ин робита гузориши муовини якуми раиси шаҳри Душанбе шунида шуд. ба муовини якум ва муовинони раиси шаҳри Душанбе якҷо бо раисони ноҳияҳои шаҳр ва дигар сохторҳои дахлдор супориш дода шуд ки вобаста ба иҷрои саривақтӣ ва босифати корҳо бахшида ба таҷдили 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, тақвият бахшидани раванди корҳои бунёдии муассисаҳои таълимиву томактабӣ, иҷтимоӣ, тандурустӣ ва дигар иншоотҳои инфраструктурӣ тадбирандешӣ намоянд. инчунин баҳри рушди босуботи пойтахт ҷиҳати ҷалби сармояи мустақим, тақвияти корҳо вобаста ба лоиҳаҳои татбиқшаванда ва ҷалби соҳибкорони саховатпеша ба корҳои ободониву созандагӣ чораандешӣ намоянд. ҳамзамон бо ин барои иҷрои сифатноки барномаҳои соҳавӣ ба хусус маорифу тандурустӣ, фарҳангу сайёҳӣ,
обу корез, барқу гармидиҳӣ, нақлиёту коммуникатсия, кор бо занону оила ва ҷавонону варзиш корҳоро ҷоннок намуда, баҳри истифодаи самараноку мақсадноки маблағҳои буҷетӣ, таъмини шаффофияти хароҷоти он, дарёфти сарчашмаҳои нави даромад, иҷрои нақшаи андоз ва кам намудани бақияпулиҳои андозӣ тамоми чораҳои судмандро роҳандозӣ намоянд. вакилон ҳамчунин як қатор қарорҳои қабул намудаи раиси шаҳри Душанберо дар соҳаҳои муҳими шаҳрдорӣ баррасӣ ва тасдиқ намуданд. дар ҷанбасти кори иҷлосия раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз ҳозирин даъват ба амал оварданд ки ҷиҳати сазовор ҷашн гирифтани 33-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободониву зебогардониро дар пойтахт ҷоннок намуда, баҳри таҳким бахшидани рушди самтҳои ҳаётан муҳими шаҳрдорӣ камари ҳиммат банданд. бо ҳамин иҷлосияи 18-уми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе даъвати шашум кори худро анҷом дод. душанбе шаҳри сайёҳӣ ва маркази баргузории ҳамоишҳои сатҳии ҷаҳонӣ. давоми солҳои охир пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ба гунаи бесобиқа рушд карда таваҷҷӯҳи сайёҳону ҷаҳонгардон ва шаҳрвандони кишварҳои хориҷиро бештар ҷалб менамояд. боғу гулгашт, чаманзори хиёбонҳои назарабо, биноҳои зебои маъмурӣ, марказҳои хизматрасонӣ, истиқоматӣ бо унсурҳои меъмории милливу замонавӣ ва сатҳи баланди хизматрасонии нақлиётӣ аз нигоҳи экологии тоза ҳамагонро ба ваҷд меорад. ин ҳама музаффарияту сарсабзиҳо дар заминаи дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдомоти созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба даст омаданд. аз раванди ҷабҳаи бузурги созандагӣ дар шаҳри Душанбе Аҳлиддини Нурулло гузориш медиҳад. бо ташаббус ва кӯшишу талошҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе аз ҷиҳати зебоиву озодагӣ, инфрасохтор, бунёди корхонаҳои хурду бузург ва боғу гулгаштҳои барҳаво ба яке аз шаҳрҳои зеботарин ва пешрафтатарин табдил ёфта дар рӯйхати амтарин шаҳрҳои дунё ҷой гирифтааст. давоми солҳои охир симои пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе ба таври шинохтанашаванда тағйир ёфта, бахусус меҳмонони хориҷӣ ва сайёҳон аз тамошои боғу гулгашт ва чаманзори он ба ваҷд меоянд ва ба ин шаҳри сабзу муосир дилбастагӣ зиёд доранд. бояд гуфт ки ҳамаи ин бунёдкориву ободкорӣ, инчунин сохтумони садҳо иморати таъиноти гуногун ва таъмини рушди бемайлони пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе дар натиҷаи таваҷҷӯҳи пайвастаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ташаббусу ибтикороти созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ амалӣ мешаванд. имрӯз Душанбе дорои идораҳои зебо, биноҳои ҳукумативу парлумон, вазорату сафоратхонаҳо, марказҳои илмиву фарҳангӣ, муассисаҳои миёнаю олӣ, ташкилоту идора ва марказҳои гуногуни мамлакатҳои хориҷӣ буда метавон гуфт ки он хонаи умеди миллионҳо тоҷик ва қадамҷои бузургони миллат гардидааст. дар рушду тараққӣ ва ободонию шукуфоии Душанбе хизматҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ таърихию беназир ва мондагору бузург аст. инчунин ҷиҳати ба меъёрҳои шаҳрдорӣ мутобиқ намудани инфрасохтори пойтахти мамлакат ва суръат бахшидан ба таҷдиду навсозии роҳҳои дохилию хиёбону маҳаллаҳо, сохтумони пулҳо ва гузаргоҳҳои зеризаминӣ тадбирҳои зарурӣ андешида мешаванд. инчунин дар пойтахт нақлиёти мусофиркашонӣ, ширкатҳои кироякаши таксӣ бо намои зоҳирии ягонаи қабулгардида мутобиқ гардонида шуда намои ҳамаи бинову иншоот дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе бо равшандиҳии берунӣ таъмин шудааст. давоми солҳои охир бо мақсади ободу зебо намудани иншооти истироҳатию фароғатӣ, инчунин фароҳам овардани шароити мусоид барои сокинону меҳмонони пойтахт бо ташаббуси шаҳрдорӣ якчанд тадбирҳои нав рӯи кор омаданд. аз ҷумла дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе 5 боғи нав, боғҳои фарҳангию фароғатӣ Алишер Навоӣ, Куруши Кабир, Ҷавонон, Аҳмади Дониш ва Восеъ сохта шуда 6 боғ, боғҳои фарҳангию фароғатӣ ба номи Садриддин Айнӣ, Кӯли Ҷавонон, Абдулқосим Фирдавсӣ, Хаём, боғи кӯдакон ва Мираненко пурра навсозӣ гардиданд ки дар рушди соҳаи сайёҳӣ заминаи мусоид фароҳам оварданд. воқеан Душанбе шаҳр муаррифгари давлату миллат дар арсаи ҷаҳон буда барои бегазанду беолоиш нигоҳ доштан ва ба оламиён ба таври шоиста шинос намудани он вазифаи ҷонӣ ҳар сокини ватандӯсти мамлакат мебошад. амалҳои бунёдкорӣ ва созандагӣ
تمام جوانان مملکت را وادار می‌سازد که به قدر استقلال دولتی، صلح و ثبات سراسری رسند و در تطبیق سیاست پیشگرفته پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و اقدام نجیب رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی سهم نظررس گذارند. در مرحله نوی رشد ولایت مختار کوهستان بدخشان تا آخر سال روان بنیاد 300 انشاءاتی تعینات مختلف به نقشه گرفته شده است که از این 20 انشاءات به شهر خاروق راست می آید. گزارش ماهره طاهر در این خصوص است. حزب خلقی دموکراتیک توجیکستان زوده даврони صاحب استقلالی جمهوری توجیکستان بوده در پیشبرد سیاست انسان پرورانه رئیس معظم حزب اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری توجیکستان محترم امامعلی رحمان سهم مناسب دارد. امروز اعضایان حزب جهت در عمل تطبیق نمودن هدفهای استراتژی حکومت جمهوری توجیکستان برای مساعد آوردن شرایط ارزنده برای هر یک تاجیک و تاجیکستانی فعالیت گسترده دارند با مقصد بازم بهتر نمودن شرایط کاری کارمندان کمیته اجرایی حزبی در شهر و ناحیه‌های مملکت من جمله ولایت مختار کوهستان بدخشان تدبیرهای سودمند اندیشیده شده بیشتر کمیته‌های اجرایی صاحب بیناهای زمانوی گردانده شدند. البته چون مرحله نوی رشد در ولایت مختار کوهستان بدخشان است، امروز در ولایت مختار کوهستان بدخشان زیاده از صدها انشاءات‌های نو زمانوی و به طرح معاصر ساخته و به استفاده خواهند شد. این یگانه یعنی اقدامات و بزرگ پیشوای معظم ملت هست که تمام ساکنان ولایت مختار کوهستان بدخشان با کار تأمین گردیدند و خوشبختانه راه بین المللی که از ناحیه درواز تا درآمدگاه ناحیه روشان امروز در آنجا کار با مرام راه اندازی گردیده ایستاده است و تمام مردم ولایت مختار کوهستان بدخشان من جمله جوانان در آنجا کار و فعالیت می نمایند. امروز خوشبختانه تا ماه آگوست آن انشاءات هایی که در نقشه کاری حکومت جمهوری تاجیکستان و نقشه کاری مقامات اجرایی حکومت ولایت مختار کوهستان بدخشان بودند به استفاده خواهند داد شد. امروزها کارهای بنیادی در بنای کمیته اجرایی حزبی شهر خاروق هدفمندانه ادامه یافته. این عمارت از 3 آشیانه عبارت می باشد. فرمایشگر ساختمان مؤسسه دولتی دایرکسیای ساختمان انشاءات حکومت نزد دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به حساب رفته. کارهای ساختمانی را بنیادکاران جمعیت دارای مسئولیت محدود شس از شهر خاروق به عهده دارند. حلقه دیوارسازی در هر 3 قبت به انجام رسانده شده. آمادگی به بامپوش نمودن بنا ادامه دارد. برای رسیدن به هدف نهایی 60 نفر ساختمانچیان با استفاده از 4 تکنیک سرگرمی کار می باشد. بنای کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتیک توجیکستان در شهر خاروق در مساحت 300 متر کوادراتی بنیاد یافته. حدود آن در مجموع 500 متر کوادراتی را در بر میگیرد. به افتخار 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در ولایت مختار کوهستان بدخشان کارهای سازندگی بنیادکاری با مرام اوج گرفته ایستاده است. با سپارش رئیس معظم حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در ناحیه اشکاشیم، ناحیه روشقلا و خود بنای ولایتی که در شهر خاروق یعنی ساخته و امسال به استفاده داده می شود و تمام کمیته های اجرایی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان از ناحیه درواز تا ناحیه مرغاب یعنی با بناها تأمین می گردند، با автомашین خدمتی تأمین گردیدند. با شرافت تأمینات سری وقتی ساختمان با مسئله اندازه‌کنی قبت یکم به انجام رسانده شده، سفیدکنی اتاق‌های کاری و نصب و وصل تیره‌ها ادامه دارد. در آشیانه دوم کارهای اندازه‌کنی دوام داشته، در قسمت بیرونی بنا نیز بنیادکاران مشغول اندازه‌کنی میباشند. سرعت کارهای ساختمانی اطمینان میبخشد تا این انشاءات برای کارمندان کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در شهر خاروق در عرفه تجلیل سالگرد نوبتی استقلالیت همچون ارمغانی ارزنده منظور کارمندان کمیته گردد. ماهره طاهر، مبارکشاه رستم، شهر خاروق. اخبار. شهر لیوکان دارای 1776 گکتار زمین کورمی آبی بوده. کشاورزان جهت عاقلانه و ثمرناک استفاده نمودن آن تلاش می‌نمایند. این موسم در میدان 250 گکتار نقشه کشت تکراری پیش بینی شده. تا امروز 230 گکتار آن انجام داده شده است. کشاورزان خوجگیداران برای جمع‌آوری و ذخیره خوراکی چاروا ادامه داده نیت دارند وابسته به امکانات هرچی بیشتر ذخیره نمایند. گزارش سماندرشوی و اسکندری سعید.
кишоварзони шаҳри Левакант бо мақсади баланд бардоштани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ҳар қитъа заминро пурмаҳсул истифода карда аз он ҳосили дилхоҳ мерӯёнанд. соли равон дар маҷмӯъ дар ҳама бахшҳои хоҷагидорӣ дар майдони 1560 гектар кишти зироату сабзавоти гуногун гузаронида шуда бо бардоштани ҳосили фаровон дар таъмини бозорҳои мамлакат ва берун аз он саҳми муносиб гузоштаанд. қайд кардан зарур аст ки ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти истеҳсол гардида дар 6 моҳи соли равон ба 117 миллиону 538 ҳазор сомонӣ расонида шуд ки ин нишон дод нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 8 миллиону 99 ҳазор сомонӣ зиёд мебошад. дар шаҳри Левакан 1558 гектар заминои кишаванда аст. дар майдони 1003 гектар кишти пахта гузарондем, дар майдони 40 гектар картошка ва дар майдони 40 гектар дигар пиёз киш кардем. боқимонда дигар савдовотро киш намудем. мисол нашнамои пахта чӣ хеле дидем хуб аст. мана картошка ҷамъоварӣ шуда ҳар як гектар 150 центнери ҳосил гирифтем. аз майдони пиёз бошад 450 центнери ҳосили ҷамъоварӣ шуд ки хеле ҳосили хуб буд. мувофиқи маълумотҳои омурӣ кишоварзон дар бахшҳои хоҷагиҳои деҳқонӣ ва аҳолӣ ба ҳолати 1 июли соли ҷорӣ дар майдони 2525 гектар кишти зироати тирамоҳӣ ва баҳорӣ гузаронидаанд ки ин 114% нақшаро дар бар мегирад. имрӯзҳо хоҷагидорон баъди ҷамъоварии ҳосили кишти асосӣ дар заминҳои холӣ гашта то имрӯз дар масоати 230 гектар кишти такрориро анҷом додаанд. раванди кишти такрорӣ дар хоҷагиҳои деҳқонӣ бо маром идома дошта кишоварзон мақсад доранд аз нақшаи пешбинишуда ки 250 гектарро ташкил медиҳад бар зиёд иҷро намоянд. мавриди зикр аст ки имрӯзҳо нашъунамои аксар зироату сабзавоти дар кишти такрорӣ гузаронидашуда нашъунамои хуб гирифта корҳои агротехникии он ба роҳ монда мешавад. пахта ки ҳамчун зироати сердаромаду асосӣ дар бахшҳои кишоварзӣ ба ҳисоб меравад дар хоҷагиҳои деҳқонии шаҳр дар майдони 1030 гектар гузаронида шуда айни замон коркарду ғизодиҳии он оғоз гардидааст. деҳқонони шаҳри Левакан дар пешбурди ҳама бахшҳои кори хоҷагидорӣ таҷрибаи хуб дошта дар ҳама самтҳои кишоварзӣ натиҷаҳои назаррасро соҳибанд. боғдорӣ низ яке аз шуғли дӯстдоштаи сокинон маҳсуб ёфта дар ин замина баҳри гирифтани ҳосили босифату фаровони меваҷот имконоти мусоид фароҳам мебошад. мана дар майдони 90 гектар дар шаҳри Левакан воқеъ ҳаст. мана чӣ хеле бинен ҳосил хеле хуб аст. мана нақшаи содирот дар шаҳр 550 тонна аст. мо то имрӯз 155 тонна оғлу ба Федератсияи Россия ва давлати Қазоқистон содирот намудем. дар ҳамин шабу рӯз хоҷагидорон дар баробари ҷамъоварии ҳосили пухтарасидаи меваҷот, сабзавот, полизӣ ва дигар номгӯи маҳсулот ҳамзамон ҷиҳати таъмини чорво дар давраи тирамоҳи зимистон тадбирҳои амалӣ меандешанд. барои хӯроки чорво 3500 тонн нақша пешбинӣ шудагааст. мо то имрӯз 50% нақшаро иҷро кардем. то 3 моҳаи ахир нақшаи хӯроки чорво парагӣ иҷро мешавад. то имрӯз аз ҳисоби коҳи ғалладонагиҳо, юнучқа ва алафҳои табиӣ дар талу теппаҳо рӯида дурнамои захираи хӯроки чорворо 50% таъмин кардаанд. ҳамин тавр ҷамъоварӣ ва захиракунонии хӯроки чорво идома дошта хоҷагидорон боварӣ доранд ки баҳри бемамоният сипарӣ намудани давраи тирамоҳи зимистони дар пеш истода илова ба дурнамо хӯроки дурушту ширадор захира менамоянд. Самандар Шоев, Искандари Саид, шаҳри Левакант, ахбор. бинандагони гиромӣ, нашри навбатӣ барномаи иттилоотии ахбор хотима меёбад. саломат бошед.